одамое ки Telegram премиум доранд, биёин якчанд чиза шумо нишон дитем. Аввал якумги шумо метавонед канали ма бидурӯед, 3 нуқтада биҷиқен, амуҷада голостиен канали мада. Ҳамин корро якумда бикунем, ба дальиш мерем. Telegram сторисо барои одамое ки Telegram премиум доранд, сторисо беҳад чизи зура, беҳад функсияҳои соз дора. Биёи ҳами яктиша даровда бугума мехи, баъд дигароша нишон диҳем. Шумо сторисҳои дигарро тамошо мекунем, просмотрено намеша. Ҳамаш дар ҳамин видео ҳаста. Нигоҳ кунед, Telegram медироед, дар ҷои пӯсткаш калимаи Некрузшоҳ 1 менависен. Канали мара мебурора, инами ҳозир Некрузшоҳ 10 нависаги меҷиқем дар булои ҳами медироя канал. Ҳамиҷа 3 нуқтара меҷиқем, галасада меҷиқем. Ҳамиҷада шуморо мега ки галасават кунед. Ҳамиҷада мебуроя меҷиқен, 4 та голос мега, 4 тара метиен, тамом. Далши поён дасти рӯсавин, ҳамиҷа сурати камера ҳамида меҷиқем, уже камераи мо кушода мешавад. Не ки мо мехоҳем ки ай галерея бигирем. Ма мисол ай галерея ина ҳамин чиза мегирем, имина. Нигоҳ кунед, дар поён агар биҷиқем, мо метавонем ки ҳамин 2 сутка беста, 48 соат беста ё ки 24 соат беста, чӣ хеле ки хоҳем метавонем монда. Ана ки як чиза бисёриё намедонанд, ин хеле меҷиқам дар ҳамиҷа хэштег мемонам, мужская одежда менависам. Хэштего кор мекунанд, обязательно истифода барен. Бо хэштег мемонам, менависам ки садовод, бо хэштег менависам оптом одежда. Тамом, 3 тара мемонам хэштег. Иҷада меса, дале чи иҷада ира меҷиқем, ҷои текст нависакай. Меҷиқем, текст ҳар хел меша. Мисол нехе мекунам, поён меҷиқам, иҷада меҷиқам, як бор дига меҷиқем, дар болош дубор, ихе меша. Цветча инамуд мекунем, цвети хчаи хел мекунем. Дидесен ҳамаи ҳамин чизо финтои ана ки далиш мерем. Нигоҳ кунед, дар ин стикер меҷиқам. Ссилка ма метавонам ки ссилка монам. Ссилкара мемонам ҳами канали одеждара мисол. Нигоҳ кунед, далши иҷада бояд бихонем t.me/ Нигоҳ кунед, ҳозир ин ссилкара нишон метиҳад. Агар ки мо хоҳем ссилкара нишон натиҳад, x-а меҷиқем. Ссилкара нишон наметиҳад. Агар хоҳем текста нишон тиҳад, менависем дар иҷа текст менависам. Ин хешид. Диден? Чотки бачи. Далиш мерем. Бо меҷиқам дар иҷа геопозитсия. Геопозитсияда агар мо мисол меҷиқем, да бояд мекунем геопозитсия иҷада мисол на гӯё мо Малидаем. Дар оҷа шумо ҳамон Москва, Россия ҳамин чизоро да бояд кунед. Ҳамон ҷойда ки шумо мефурӯшед. Агар дар Тоҷикистон бошед, дар Душанбе бошед, Тоҷикистон Душанбе да бояд кунед. Нигоҳ кунед, далиш меҷиқем. Иҷада ҳамаи чизо пайдо шуд. Агар ин гирон боша, мо мемонем ки мисол дига мардам метавонанд скриншот кунанд. Агар иш гирон боша, мо ира мемонем ки дар профилмон дига нишонаш тиҳад. Агар иҷара биҷиқем, мо метавонем ки вибр кунем дар ки ҷо публикатсия шава. Агар ки дар иҷа ҷиқем, фақат контактҳоро нишон метиҳад. Агар ки дар иҷа ҷиқем, фақат ҷурӯи близкиро. Агар ки дар иҷа ҷиқем, мо касеро ки вибр кардем, ҳамаёда нишон метиҳад. ин поёна дидестен дасти ростинами ручкачо. Ин барои ки чӣ хел хушрӯ боло, рӯшан, торик, ними хеле чизо мекунем. Хушрӯ, баланд, паст, ҳар хел ранго, ҳамаи чизо. Ман инро ҳозир атмина мекунам, барои ки худаш хушрӯ як уже безебиш кардем. Ҳеҷ гап надора. Гатова мекунам. Ша нигоҳ кунед. Ҳозир дале мекунам. ҳамаи ҳамин чизо шуд, публиковать мекунам. Публикатсия мешава ҳамин сторис. ана ки ҳозир ман нишон медиҳам ки чӣ хел мо сториси дигар мардума тамошо карда скачат кунем. Чӣ кор мекунем? Иними профили ма медирои мисол дар иҷа. Дар иҷа дидесен сторис дора. Меҷиқем дар булои сторис пайдо меша. Мисол ҳамин Telegram дар икон нашуд канал. Меҷиқем дар иҷа звукш набуд меша. Бо бор дига меҷиқем, бо дар иҷа пайдо меша. Чӣ кор кардан дар кор? 3 нуқтара меҷиқем ҳамиҷа. Дар ин иҷа биҷиқем, агар качествои авай паст меша, дар иҷа биҷиқем сториси авай мудда копировать меша. Мега ки аввал до конца тамошо кунем, баъд меша фаҳмо. 3 нуқтада меҷиқем скрит просмотр. Агар ҳамира мо гирон кунем, вай дигар давай одам нишон наметиҳад ки мо просмотр кардем сторисош. ин фақат дар Telegram премиум ай. Медонам видео чоткаи бад буд. Ҳатман дар канал подписатсия шавен, реаксия монен ва агар тонистен Telegram премиум дошта бошен, голос диен.